ای مرد خدا، در طلب روی تو باشم، من سالک راه سخن و کوی تو باشم. از دیدن روی تو شود شاد دل من، یک عمر دعاگوی و ثناگوی تو باشم. سلامتی ما به دست بیارم، آیله‌دار شوم، صاحب فرزند شوم، زندگی کنم. адолати 23-сола пур аз муҳаббат аст. ба зиндагӣ бо нигоҳи тоза менигарад. умед дорад, ошиқ аст, вале маъюб будани ӯ каме нороҳаташ мекунад. орзу дорад аз ҷой бархезад, оила барпо намуда соҳиби тифлакони дӯстрӯя гардад. аз синфи якумӣ ҳамин мактаб ба ҳамин овозе ки ту дорӣ дигар ҳеҷ кас надорад. як рӯзи номувофиқе ӯ аз боми хонаашон ба замин меафтад ки он вақт 15 сола буд. адолате ки бо пои равон ҳамеша дар такупӯи зиндагӣ буд, аз роҳ гаштан боз монд. вале бо вуҷуди ин ҳама ӯ ҳамеша позитивӣ фикрронӣ мекунад. як кӯдакак дида будааст, баъд гуфта апам дар замин хоб аст. ӯ ҳайрон шуданд ки чӣ дар замин хоб аст. меоям мебинанд ки ҳамхел аз ҳуш рафтагиам ман. модараш хонашин буда тамоми ҳастии худро барои адолат бахшидааст. манту кунед, гӯяд мегӯям ки охи ман бекор нестам, ман худам мекунам. зволаяша мегирад, ман меояд ба ҳамин зону ҳамин хел карда зволара хуш ру тунук мекунад, ҳамин хел пасон карда бо мантуя мепечонад, мана ёрӣ мерасонад. ман дар оянда оиладор шавам, соҳиби писарчаву духтарча шавам, гуфта орзу мекунад. духтуро мегӯянд ки мо чи шароите ки оператсия мекунанд мо надорем, фақат барои хориҷ мешавад, барои Россия мешавад гуфтааст. бахтум топтум деб узумга. овози форуми адолат дили касро тасхир мекунад. ӯ аз нигина амонқулова то сурудҳои эрониву туркӣ замзама мекунад ва умед дорад ки шахсони саховатпеша ҳатман дастгириаш мекунанд то ба по хезад, чун ӯ ошиқ аст ва мехоҳад ба дӯстдоштаи худ хушбахт бошад. вале маъюб будани ӯ хишовандони дӯстдоштаашро нигарон кардааст. биёед бо муттаҳидӣ ба адолат кӯмак мерасонем. саидаи раҳимӣ, беҳзоди шодӣ, хабар ҷаҳоннамо.